Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар турнири UFC Fight Night дар Арабистони Саудӣ мухорибаи варзигари тоҷик Муин Гафуров зидди варзигари кореягӣ Кюнг Хо Канг баргузор гардид ва дар ин навор мо обзори ин мухорибаро пешкаши шумо мекунем. Ана дар охири навор бошад мегӯем ки дар куҷо мухорибаи пурраи онҳоро тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони ба боварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародару шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои ин бародару мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо паҳлавон теҷа гап занен. Роҳи сафед дӯстон. Инак дӯстон, аввалин турнири UFC дар Арабистони Саудӣ баргузор гардид ва дар ин турнири таърихӣ мухорибаи варзигари тоҷик Муин Гафуров бо рекорди 18-6 зидди варзигари кореягӣ Кюнг Хо Канг бо рекорди 19-10 баргузор гардид. Ин мухориба дар вазни 61 кг гузашт ва аз 3 раунд иборат буд. Барои Гафуров ин сеюм мухориба дар ташкилоти UFC буд. Дар ду мухорибаи худ дар UFC Муин шикаст хӯрда буд ва ғалаба дар ин мухориба барои ӯ хеле муҳим буд. Кюнг Хо Канг низ ба ин мухориба баъди мағлубият баромад ва ба ӯ низ ғалаба хеле муҳим буд ва биёед мебинем ки ин мухориба чӣ гуна ва ба фоидаи ки ба анҷом расид. Якум раунд оғоз шуд. Дар оғози раунд Муин тавонист ки бо як зарбаи сахти лоу-кики худ рақибро ба замин афтонад. Рақиб бошад дарҳол ба по хеста ба гӯштин гузашт, аммо Муин худаш рақибро ба замин афтонд ва то охири раунд аз боло истода ба ӯ зарбазанӣ мекард. Дар сонияҳои охири раунд рақиб ба по хеста тавонист ва баъд Муинро ба замин афтонд. Дар замин ба Муин бо усулҳо таҳдид мекард. Дар охир бошад Муин як слеми хеле зебо гузаронид ва ба ҳамин раунд ба анҷом расид. Дуюм раунд оғоз шуд. Рақиб дар оғози раунд текдаун гузаронид ва дар замин аз боло истода ба Муин зарбазанӣ мекард. Дар мобайни раунд Муин бартариро ба дасти худ гирифта ба по хест ва рақибро дар назди сетка идора карда зарба мезад. Дар охири раунд Муин комбинатсияи беҳтарин гузаронид ва қариб буд ки рақибро шикаст диҳад, лекин рақиб тоқат карда тавонист. Беҳтарин раунд аз Муин. Сеюм ва охирон раунд. Дар оғози мухориба рақиб Муинро ба замин афтонид, лекин ягон кори ҷиддӣ карда натавонист ва дар мобайни раунд Муин ба по хеста то охири раунд рақибро дар назди сетка идора кард. Дар сонияҳои охири мухориба Муин бо як зарбаи зебои по рақибро ба нокдаун равон кард, лекин мутаассифона ӯро фавран шикаст дода натавонист. Дар натиҷа Муин Гафуров бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда ду мағлубияти худро дар UFC маҳкам кард. Беҳтарин мухориба. Табрик Муин, табрик мардуми тоҷик. Дӯстон, мухорибаи пурраи Муин Гафуровро дар телеграм канали мо паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. Ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.